тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад мехоҳам барои шумо анамихе материалҳои фасона нишон диҳам. Ино дубайскиш нестано, қитоишанд, вале хубанд. Аммо нусхаҳои дубайскияй. Нархушон аз 450 сомонӣ сар мешавад то 500 сомона. Қиматаш 500 сомонай. Ино нусхаҳои материалҳои дубайски 1000 сомонаву 1500 сомонаяй. Бинед, иям некем хушрӯ биромадай. Дар ин материалам хушрӯ метова. Ина марамад агар дар кор боша, доставка доремо. И видеора ма аз Корвон тарафи Пажарка 012 ба навор гирифтагиям. Дуюм ряд 012 дуюм ряд. Метавонед биёед харидорӣ кунед. Касе ки дар кор боша, бо савдогар гапзанон кунед, шояд ки ба шумо арзон кунанд. Хулас ки дӯстони азиз, нусхаҳои вайшам дубайскишам видео кардагиям. Иншаллоҳ ки монтаж ки кардам мепартом, тамошо кунед вайошам. Анами нусха 3 сорт дора. Медонед? Инаи ҷаҳози мисол 450-500 сомашай. Ана бо дора сорти 1200 сомона дора, 800 сомона сорт дора. Интизор бошед ва бо сортошам бинед. Инаям гули навай хушрӯ меброя кирта барои арӯсакҳо. Касоне ки барои намисол арӯсо харидорӣ кардан мехоҳанд амхали материалора. Анами рангҳо ҳамаш фасонанд. дӯстони азиз, дариҷа боша аз даромадгоҳи рақами 10 тарафи медонед тарафи мираж назди дарвозада пастелни бидлё распродажа шида 140 сомонӣ. Бори хитояй ду одама 140 сомон. Чӣ хеле ки дида истодаед, иш доставка надорад аз вайош. Пастелниҳо доставка надоранд, фақат материал. На марҳамат.